ва дар вазни зери 86 кило варзишгари тоҷик низ ҳаст. Ҳақназар Назаров. Чунин Умар Расулов, аммо Ҳақназар Назаров яке аз номдортарин варзишгароне аст, паҳлавононе аст дар кишвар, ки дар намуди куштии миллӣ ҳамеша мисли Хуршед дурахшон аст. ҳоло шурӯъ мешавад рақобати навбати байни Турпал Типкаев ва Эммануэл Биньет аз Русия ва аз Швейтсария. بسیار خوب امتیازی به دست می‌آورد Турпал Типкаев. رقیب اینجا از گریبانی Турпал میگیرد. یک حرکت خوبی دیگر. این چی باید داده می شود؟ حلال؟ Турпал Типкаев پیروز می شود در این رقابت. بله بله. الله اکنون برنده شد و به دور دیگر گذشت. نماینده کشور روسیه. اکنون دوستان ارجمند رقابت نوبتی بعد چند لحظه دیگر آغاز می‌گردد و عمر بازاروف از ازبکستان با میدان می‌آید. رقیب او از نپال است بیمال لاما در وزن کمتر از 86 کیلو. این دو ورزشگر این دو پهلوان با هم رقابت خواهند کرد. آغاز می شود این رقابت. حالا عمر بازاروف پهلوانی ازبک با یک حرکت این را البته انتظار شدن ممکن بود. در 15 ثانیه
рақиби худ аз Непалро шикаст дод ва ҳалол. албатта ин як таҷрибаест барои паҳлавони непалӣ Бимал Лама ва ӯ дар оянда фикр мекунам ҳатман кӯшиш мекунад ки хуб дар ин намуди варзиш, яъне дар риштаи куштигирӣ yoki гӯштингирӣ даст боло бошад ва умуман ҳунарнамоиҳои беҳтаре нишон медиҳад, чунки ба ҷуз аз чемпионати ҷаҳон хуб чемпионати осиё низ доир мешавад дар ин намуди варзиш ва мусобиқаҳои бузург аз ин ба баъд ҳамеша доир хоҳанд гашт ва метавонад ин паҳлавон дар чунин мусобиқаҳо ҳам ширкат намояд. қувваи худро сарф накард зиёд паҳлавони ӯзбекистонӣ дар ин рақобат ва ин барои ӯ дар рақобатҳои оянда ҳатман кӯмак хоҳад кард. акнун дӯстони азиз паҳлавони мо ба майдон хоҳад омад. бале паҳлавони мо ба майдон хоҳад омад. Ҳақназар Назаров ки албатта мухлисони зиёд дорад. ҳоло дастгирӣ мекунанд ӯро мухлисон ва ӯ бар муқобили рақиби худ аз Руминия Андрей Гния рақобат хоҳад кард, куштӣ хоҳад гирифт. мо албатта бовар дорем ба Ҳақназар. Назаров бо яктаки сафед. паҳлавони хушном, паҳлавони муваффақ дар куштии миллӣ. ҳоло барои рақобат бо намояндаи Руминия дасту панҷа нарм кардааст ва хеле бо диққат шурӯъ мекунад рақобатро. خوبی‌های مخلصان اینجا رسیدگی آنها خوب احساس می شود. اندری از رومینیا نیز خیلی با سرعت حرکت کرده ایستاده است. حالا که بچه نزوک بود برای ҳақназар. кӯшиши бисёр олӣ алоки даруна ва як партоби зебо аз тарафи ҳақназар Назаров. имтиёзи паҳлу мегирад ӯ. نوبتی ҳақназар رو ببینیم. این دفعه بدن و به طوری خیلی نظررس پیش صف است ҳақназар Назаров. از سری دوستین رقیب گرفته است سولو پهلوانی ما، ولی
نتوانست در این وضعیت کار کرده. به هر حال ادامه میدهد تلاش‌های خود را. خیلی طولانی می شود کوشش های حقنظر نظرف برای گرفتن گریبان رقیب، برای سر کتف برداشتن رقیب. واقعا اندری غینیانیس خیلی آمادگی جدی داشته است که تا این دم مقابل حقنظر نظرف پاییده توانست، ایستاده توانست و هرچند امتیاز به دست آورد و یک آگاهی هم دارد. کوشش میکند که بر مقابل پهلوان ما هنرنمایی خوب داشته باشد. اندری غینی اولین حرکت خود رو انجام داد و تنبه با خاطر اشتباه عمل کردنش به او داده می شود. دومین بدن معلوم است که حقنظر نظرف میتواند با همین امتیازها پیروز شود، ولی میدونید ما از او در این لحظه ها یک حالتی رو انتظاریم که البته با حلال پیروز شود. دوران اینجا با هم مشورت میکنند و با چی خلاصه میآیند. آگاهی نوبتی و این پیروزی حقنظر نظرف از دوستان ارجمند. پهلوان ما پیروز شد. البته اگر رقیب آگاهی هم نمیگرفت تا آخر رقابت میبرد، ما باور داریم که حقنظر نظرف برنده بود. او البته از روی امتیازها پیشرفت بود و حتی میتوانست با اجرای کدام یک اصول رقیب رو به تخت پوش بزند و حلال شود. ولی به هر حال این مهم نیست. مهم این است که حقنظر نظرف به دور دیگر گذشت و پیروز شد. اکنون ما دوستان عزیز باز یک پهلوانی دیگر رو انتظار میشویم از خب پهلوانان خودی
ва ин Умар Расулов аст, ки дар вазни камтар аз 86 кило бар муқобили рақиби худ аз Бангладеш ҷои Саҷид Ҳусайн рақобат хоҳад кард. мухлисон ва ҳаводоронро мебинем ки ҳоло дар варзишгоҳ чӣ гуна фазои хубро онҳо хуб инҷо эҷод карда истоданд бо садоҳои худ, бо дастгириҳои худ. паҳлавон аз Бангладеш дар экранҳои мо шумост. рақиби ӯ аз кишвари азизи мо аз Тоҷикистон Умар Расулов. лиҳози ҳайкал, аз лиҳози ҷусса рақиби Умар Расулов каме ҳам қомат баландтар ва ҳам хуб аз ин ҷуссатар ба чашм мерасад. аммо Умар Расулов дар аввалин талоши худ бо сари зону нишастан рақибро ҳалол мезанад. 7 сония, ҳамаги 7 сония лозим омад барои Умар Расулов ки дар ин рақобат пирӯз шавад. ва ин зеботарин пирӯзие буд ки имрӯз паҳлавонони тоҷик метавонистанд онро ба даст биёранд. Умар Расулов ҳамаги 7 сония барои ӯ дар кор буд то ин ки рақиби худ аз Бангладешро ба тахтапӯш бизанад. табрик мегӯем ин пирӯзии зеборо. ва саҳнаи такрорро мебинем. сари зону нишаст, рақибро сари китф бардошт, ӯро ба тахтапӯш зад. хеле зебо буд ин ҳунарнамоӣ, санъати куштии тоҷикӣ инҷо комилан пурра ба таври бояду шояд хуб намоиш шуд. ва акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати дигар аз ҷумҳурии Қирғизистон. ҳоло Шатманулу Эсенбек ба майдон меояд ва рақиби ӯ аз Португалия Эгутидзе Анри бо яктаги сабз аст. як огоҳӣ аллакай ба Шатманулу дод товар. ва паҳлавони португалӣ низ худро бисёр сарсахт нишон дода истодааст.
рафти рақобат боздошта мешавад, манъ карда мешавад. ҳамватанони Шатману Улуро бубинед. ки дастгирӣ доранд ва пайгирӣ карда истоданд. рафти ҳунарнамоии Эсенбеку Улу Шатманро. دو دقیقه و 35 ثانیه دیگر حالا فرصت هست و شاتمانو اولو که نسبت به پهلوانی پرتغالی نزدیکتر است با خب این نمودی ورزش اینجا حالا به طور چشمرس عقیب بموند اکنون از رقیب. از روی به دست آوردن امتیاز نه بلکه از روی آگاهی و تنبیه. و چقدر زیبا اینجا اندری اگوتیدزه هنرنمایی میکند از اصول کمری او استفاده برد. الله حلال است. بله پهلوانی یک دقیقه سبز داشته دست بالا میگردد و نماینده قرقیزستان شاتمانو اولو مغلوب شد. خیلی زیبا هنرنمایی کرد پهلوانی پرتغالی. بار دیگر درود میگویم با همه شما مخلصان و هواداران گوشتیل ملی. گوشتینگیری چمپیونات جهان است. نخستین چمپیونات جهان در تاجیکستان روز دوم رقابت ها ادامه دارد و همکنون توجه میکنیم با وزن 90
5 килограмм дар марҳилаи дуюми рақобатҳо. инҷо мебинем яке аз паҳлавонони муваффақи эронӣ Масъуд ғанивозу аз ҷумҳурии исломии Эрон бо яктаки сафед бар муқобили ҳарифаш аз Ҳиндустон Яшар Кумар Чаухан эрусанҷӣ мекунад ва албатта ки қавибозу аз он паҳлавононе аст ки дар куштингириҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ дар Тоҷикистон баргузор мешавад зиёд ширкат намудааст ва таҷрибаи бисёр ҳам олӣ ҳам дорад ин паҳлавони эронӣ. ва акнун мебинем ки дар марҳилаи аввали рақобатҳо метавонад ки ин паҳлавони камтаҷрибаашро аз кишвари Ҳиндустон шикаст диҳад. қавибозу аз гӯштини миллии гӯштингирӣ аз қоидаҳои он ба хубӣ огаҳ аст ва аз боло доштан барои ӯ хеле мувофиқ аст ва ҳалуки дарунаро агар ба хубӣ истифода барад то бо охир ва инҷо имтиёзи ҳалол аст гумон мекунам, чун иҷрои усул аз маркази гирем сурат гирифта буд. аммо Алибек Дилшодзода инро ҳам тасдиқ мекунад бо имтиёзи ҳалол. паҳлавони эронӣ Масъуд қавибозу тавонист ки инҷо даст боло гардад, роҳи худро ба марҳилаи дуюм ҳангор созад. маъзарат, роҳи худро ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ ҳангор сохт паҳлавони эронӣ, чун дар даври аввал намояндаи юнонро шикаст дода буд ва Яшар ки дар даври аввал озод буд рақобатҳоро аз марҳилаи дуюм шурӯъ кард ва ҳамин тавр паҳлавони эронӣ ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ меравад. خب بیننده عزیز، آن نفرانی که اکنون توجه دارند به گوشتینگیری که در شهر دوشنبه در پایتخت تاجیکستان عزیز بار اول چمپیونات جهان در رشته گوشتینگیری برگزار گردید که نمایندگان بیش از 60 دولت جهان به تاجیکستان آمدند. اما اکنون خسرو شایف داوری درجه بین المللی از تاجیکستان داوری مرکز است و بعد از چند لحظه اکنون رقابت هم شروع می‌گردد. خوب، نماینده ترکمنستان قوانچ بگالیف بر مقابل حریفش از قرقیزستان بکسولتان عبدالکریم باید اندر میدان شود، اما بکسولتان با میدان وارد نشد و بدون رقابت نماینده ترکمنستان با مرحله بعدی میگذارد. خب بیننده عزیز، ما بار دیگر باید یادآور شویم که محض دستور سفارش‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان در نوروز سال 2015 در شهر خوجند که دستور سفارش ها دادند که باید گوشتین اجدادی نه فقط در جشن نوروز در همه ایدها و جشن های مهم دولتی برگزار شود و در سطح بین المللی معرفی گردد. البته این دستور سفارش ها از جانب مسئولین گوشتین ملی گوشتینگیری به خوبی اجرا شدند و چون میبینیم امروز ما اکنون چمپیونات جهان رو میزبانی میکنیم. خود توجه میکنیم اکنون با نبرد دیگری پهلوانان که اینجا فکر میکنم وزن
6 килограмм бояд оғоз гардад. خب نماینده کشور مصر محمد عزاز با یک تکی سفید بر مقابل حریفش از جمهوری اسلامی ایران در مرحله چهار یک نهایی درو میسنجند. سیدی مهدنی، سیاد محمد اولین رسیدش‌ها از جانب پهلوان مصری امتیاز پهلو را به بار می‌آورد و کمی گمان میکنم لط هم برداشت پهلوان ایرانی و اشاره میکند بهادر حلیموف و طبیبان که بیایند. اینجا کمی سرش چرخ زد گمان میکنم پهلوان ایرانی را در هنگامی که پرتاف اجرا شد. انا همین حالت سرش بر زمین زد و کمی سرش چرخ خورد. سیدی مهدنی سیاد محمد رضا اشاره میکند که خوب است و گوشتین را ادامه داده میتواند و پهلو انکار کرده میشود. باز پس گرفته میشود گمان میکنم. بهادر حلیموف دارای درجه بین المللی از تاجیکستان چی اشاره میکند اینجا؟ باز یک بار دیگر همین حالت. بله اینجا یک لحظه ایست بود. البته تفتیش می شود، نقطه های مهم تحلیل می شوند و بعدا قرار نهایی برآورده می شود. شاید اینجا پهلو هم نبود، نه بدن پهلو نیست بدن است، چون نخست سری پهلوان ایرانی به زمین رسید و بعدا فشار را در زمین ادامه داد. محمد عزاز یوسف هر حال اینجا نماینده مصر بسیار فعالی خوب دارد و اکنون پهلوانان دیگری ایرانی برای ما و شما نشان داده شد. پاکدل یونس که روز گذشته نمایی کرده بود از جمهوری اسلامی ایران که توانید زینه سیم را هم اشغال کند. یک بدن را همان صاحب است محمد عزاز. ولی او فعال است همانا. گیرید امر میکند بهادر حلیموف است تاجیکستان دوباره درجه بین المللی. مرحله با مرحله گفتیم گوشتین اجدادی ما در سطح بین المللی پذیرفته شد و مسابقه ها هم با ایستگی گذرانده شدند. از سال 2021 که مسابقه سطح بین المللی برگزار گردید، اگر همون سال 8 دولت شرکت ورزیده باشند
баъдан солҳои 2022 23 ин шумора бештар аз 30 кишварро дар бар гирифт. Яъне таваҷҷӯҳ ва он шаҳомате ки дар гӯштингирӣ ҳаст бештару хубтар гардид ва намояндагони кишварҳои бузург бо оҳистагӣ ба 62 давлат расид дар ин чемпионати ҷаҳон. мавқеият барои паҳлавони эронӣ бисёр хуб аст, вале иҷрои усул карда натавонист. як огоҳиам қаблан гирифт намояндаи Миср Муҳаммад Азиз. ва инҷо акнун фаъоли паҳлавони эронӣ ҳам ба чашм мерасад. имтиёзи бадан мегирад. фишори охире ки дошт хаста гардидааст паҳлавони мисрӣ. дифоъ карда тавонист, вагарна эҳтимоли имтиёзи ҳалол ҳам буд. саиди маъданӣ, саид муҳаммад ризо ва ин ҳам ҳамватанони ӯ аст ки садо мекунад барои хубтар рақобат кардани ҳамватани худ. ва албатта он саҳифаи таърихӣ ва рӯйдоди муҳиме ки 22 июли соли 2022 дар шаҳри Цюрихи Швейтсария ба вуқӯъ омад, он албатта як кори бисёр ҳам муҳиму таърихӣ шуд ки куштини миллии гӯштингирӣ ҳамон замон мақоми байналмилалӣ касб кард. ва чӣ гуне ки рӯзи гузашта мушоҳида кардед бинандаи азиз, ва инҷо чӣ богузорӣ мекунад Баҳодур Ҳалимов? боз бадани дуюмро ҳам соҳиб мешавад ва паҳлавони мисрӣ ишора мекунад ки бояд наворҳои такрориро бинем, ба қавли варро бинем. аммо Баҳодур Ҳалимов амр мекунад ки куштин гиред, дигар чизе нест инҷо. ин ду бадан албатта пешсаф мекунад паҳлавони эрониро ва ӯ имкони хуби роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳоиро дорад. паҳлавони мисрӣ дар даври аввал озод буд ва намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон бошад. Пратап Амон аз Ҳиндустонро шикаст дод. сонияҳои хеле кам боқӣ монданд то анҷоми ин рақобат. огоҳиам мегирад паҳлавони эронӣ, вале ин барои он қадар хатарнок нест ва ҳамин тавр вақт ҳам ба анҷом мерасад. саиди маъданӣ, саид муҳаммад ризо аз ҷумҳурии исломии Эрон ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳи худро ҳамвор кард. сараввал аз ҳариф хафо монд бо як бадан, вале фишорҳояшро бештару хубтар кард, ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳи худро ҳамвор сохт. дар ду ҳолат тавонист ки бо ҳамон фишори худ имтиёзи баданро соҳиб шавад ва пирӯз гардад дар ин рақобат.
албатта вақте ки ба расмият дар сатҳи ҷаҳонӣ шинохта шуд гӯштини миллӣ гӯштингирӣ, мебаъд ҷоми осиё, ҷоми ҷаҳон, чемпионати осиё, чемпионати ҷаҳон гузаронида мешавад. хоб марҳилаи дигари чаҳор якниҳоӣ дар вазни 86 килограмм ҳам оғоз мегардад. хоб ҳамин тавр паҳлавони Федератсияи Русия дар экранҳои мо шумо аст бо яктаки сафед Тупрал Тепкаев ва ин бошад Умар Бозоров аз ҷумҳурии мамодӯсту ҳамсоя Узбекистон, ки ҳарду дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ нерӯсанҷӣ мекунанд. Умар Бозоров ҳам бисёр ҳам таҷрибаи хуб дорад ва паҳлавони Федератсияи Русия Турпал Тепкаев маълум аст ки то ин давр омадан барои ӯ ҳамон малакааш кифоягӣ мекунад. хоб ҳамин тавр Умар Бозоров сабзпӯш аст бо яктаки сафед Тупрал Тепкаев аз Федератсияи Русия. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба ин нерӯсанҷӣ. маълум аст ки бисёр ҳам дидори ҷолибу диданӣ хоҳад буд, чаро ки ҳарду ҳам ҳунари шоиста доранд. дақиқаҳои аввал албатта ин як омӯзиши ҳамдигар ба ҳисоб меравад. паҳлавонон якдигарро меомӯзанд ки чӣ гуна рафти рақобатро ба роҳ мемонанд, бо кадом тарз, бо кадом усул, бо кадом равиш куштин мегиранд ва баъдан акнун аз дақиқаҳои баъдӣ ба ҳуҷум мегузаранд. ин чиз аллакай маълум шуд. Турпал Тепкаев аз Федератсияи Русия инҷо як фишор дошт. маълум ки дар он на, аммо Умар Бозоров хеле олӣ медонад ки дар ин ҳолат чӣ бояд кард. паҳлавони ӯзбекистонӣ дар марҳилаи нахуст паҳлавони кишвари паҳлавони Федератсияи Русия намояндаи Швейтсарияро шикаст дод. Биньёд Эммануэлро Умар Бозоров бошад, Бимал Лам аз Непалро ноком сохт ва ҳарду чун мебинем ба ин марҳила омаданд. дар ин вазн албатта мо ду паҳлавони бисёр ҳам хубу бо маҳорат дорем, ҳам Умар Расулов ва ҳам Ақназар Назаров. огоҳӣ мегирад паҳлавони Федератсияи Русия ҳарчанд мавқеиятҳоро пайдо мекунад, вале барои партов кардан қуввааш басандагӣ намекунад. Тупрал Тепкаевро ҳало ки даронаро ду маротиба мехост истифода кунад, вале мавқеияташ мусоид нашуд.
ҳар ду аз боло доштанд. пойзани умар бозоров, вале ин навбат ҳам муваффақ шуда натавонист. خب 2 دقیقه دیگر کمتر حتی باقی مانده است، ولی تا کنون امتیاز یا نتیجه در کاری از جانب هر دو این پهلوانان با قید گرفتن نشده است. چگونه که مشاهده کردیم بیننده عزیز، روز گذشته محض اشتراک و سخنرانی سروری دولت محترم امامعلی رحمان و قدردانی کردن غالبان وزن 65 کیلوگرم واقعا هم یک انگیزه دیگری بخشید برای تمام اشتراکچیان و خصوصا اون پهلوانانی که از دست سروری دولت نشان و جایزه های خود را گرفتند. تنبیه اکنون برای پهلوان فدراسیون روسیه. تورپال فعالی و با خوبی احساس شد. و چون روزی گذشته مشاهده کردیم بیننده عزیز، بار اول گیمنی فدراسیون بین المللی گوشتینگیری هم صدا داد که آن از جانب فرهاد زکیروف آهنگساز و موسیقیدان خوبی ما روی کار آمده است. و همزمان سرود گوشتینگیری هم از جانب ذکرالله حکیموف با متن استاد محمد غایب صدا داده شد در رسمی افتتاح نخستین چمپیونات جهان که این هم از آن کارهای مهمی به شمار می رود که مسئولین فدراسیون گوشتینگیری تاجیکستان و گوشتینگیری بین المللی به سامان رسانیدند و مراسم افتتاح هم بسیار هم در یک سطح خوب و با پیشنهاد آن عرف و عادت تاجیکانه و عنعنات نیاگان البته با مهمانان پیش میاد گردید که بسیار هم در سطح عالی بود. ثانیه ها خیلی کم باقی ماندن. با این تنبیه تورپال تبکایف میتواند که مغلوب شود، اگر تواند حداقل یک بدن را صاحب شود. خب اکنون خم گوشتین گرفتن، در حالت خم گوشتین گرفتن آگاهی میارد به عمر بازارov. حالا که درونه از جانب تورپایف میخواهد استفاده کند، بسیار فعال است ولی این حالت با خوبی استفاده کردن نمیتواند. پهلوان فدراسیون روسیه و اینجا حلال وقت هم به انجام میرسد. در گوشتینگیری همین گونه است که اگر حریف را داشته خود را به پشت اندازی با خاطر گرفتن امتیاز یا پرتاب کردن، این حلال بر جانب حریف حساب کرده میشود. و اینجا اکنون عمر بازارov دست بالا میگردد، برای خود را به مرحله نیمه نهایی هموار کرد که با پهلوان ایرانی در میدان میشود. همکنون ما قبلا هم اشاره کردیم که دو پهلوان خوبی ما در این وزن نیروسنجی میکنند و بعد از چند لحظه هر دو هم در مرحله چهار یک نهایی روی هم دیگر قرار میگیرند با مثل رحمت‌الله بیگ فرهادov و قایم شکرانov. خب حق نظر و عمر رسولov دو نماینده تاجیکستان
барои мубориза ҷиҳати гузаштан ба марҳилаи ниманиҳоӣ андари майдон мешаванд. ҳарду ҳам паҳлавонони шаҳри ҳисор ҳастанд, ки дар он ҷо тамрин мегиранд. Ақназар Назаров яктаки сафед дорад ва Умар Расулов бошад бо яктаки сабз ҳунарнамоӣ мекунад. доварон ҳам омода ҳастанд. ин рақобат акнун бисёр ҳам ҷолибу диданӣ мешавад. мубориза сахту сангин хоҳад буд. ҳарчанд ҳақназар ва Умар Расулов аз ҳамдигар шинохти хеле хуб доранд, вале инҷо гап сари медали чемпионати ҷаҳон. хуб, ҳамин тавр ҳақназар Назаров яктаки сафед дорад. тоҷикистон Умар Расулов яктаки сабз, он низ паҳлавони тоҷикистон аст. ҳақназар Назаров дар марҳилаи интихобӣ дар ҷоми раиси федератсияи гӯштингирӣ дар шаҳри Хуҷанд ба ин чемпионати ҷаҳон роҳ ёфт, аммо Умар Расулов бошад дар ҷоми раиси шаҳри Душанбе рохати чемпионати ҷаҳонро барои худ таъмин карда буд ва ҳарду ҳам бисёр таҷрибаи хуб доранд, ҳунари шоиста доранд. аз мактаби гӯштини миллӣ ба хубӣ гузаштанд, вале акнун бо ҳунарнамоиро маст дар инҷо шуданд. мухлисон бештар ҳақназар Назаровро хуб мешиносанд. гӯштингирӣ ӯ албатта дар майдонҳои шаҳрунорияҳо тамошо мекунанд. Умар Расулов ҳам ҳамин гуна. дар мусобиқоти расмӣ дар нахустин чемпионати ҷаҳон дар як марҳилаи бисёр ҳам ҳассос ҳарду рӯбарӯ шуданд. қаблан Умар Расулов ҷароҳат дошт, то ба чемпионати ҷаҳон ҷароҳати худро табобат кард ва чун мебинем аллакай ҳунарнамояшро давом дода истодааст. албатта дар ин вазн ҳам Шодмон Ризоев яке аз чеҳраҳои муваффақи мо ҳам дар марҳилаи интихобӣ дар ҷоми раиси федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон талош кард, аммо аз ҳақназар Назаров шикаст хӯрд. агар ӯ низ ба ин марҳила роҳ меёфт, бисёр ҳам олӣ буд ҳунарнамояш. хоб камфаъоли Умар Расулов инҷо огоҳии аввалро ҳам довар ба ӯ медиҳад. хоб, ҳақназар Назаров дар рақобати аввалаш паҳлавони Румыния Андреал Килея шикаст дод. Умар Расулов бошад намояндаи Бангладешро аз сади рӯи худ берун софт ва инҷо омад. барои ин паҳлавонон бениҳоят мушкил мешавад гирифтани имтиёз аз якдигар, чун таҷриба, агар дар мадди аввал таҷрибаи хуби онҳо бошад ва боз шинохти олӣ аз тактикаву аз рафти рақобати ҳамдигар доранд, ба ҳамин хотир мушкил аст гирифтани имтиёз. аҷабе нест ки тақдири ин рақобатро танбеҳ ҳал кунад. Умар Расулов мехост сари зону бишинад, вале натавонист. ҳақназар дар риштаи гӯштини кураши ӯзбекӣ, кураши қазоқӣ дастовардҳои хуб дорад. борҳо ширкат варзидааст дар мусобиқаҳои мухталиф ва ҷоизадори медали биринҷии бозиҳои осиёвии Ҳанҷоу аст дар соли сипарӣ шуда. ҳамзамон як муддати хеле зиёд дар гӯштини ҷудо ҳам ҳунарнамоӣ кард.
ба сабқатҳои сатҳи мухталиф равона гардид, вале дар он ҷо муваффақ шудан натавонист ва акнун баргашт ба гӯштингирӣ. инам мухлисон, наврасони дӯстдори гӯштин. танбеҳ мегирад Умар Расулов. ва ин танбеҳ метавонад ки тақдири рақобатро ҳам ҳал кунад. ҳақназар нисбат ба Умар Расулов таҷрибааш бештар аст. мо қаблан ҳам ишора кардем ки ҳардуам дар шаҳри Ҳисор иқомат мекунанд ва онҷо тамрин мекунанд, омодагӣ мебинанд ва шояд дар як толор бо ҳамдигар аз тамринҳо, аз рафти куштингирӣ якдигар ба хубӣ огаҳ ҳам ҳастанд. аз гиребон дошт ҳақназар, вале Умар Расулов таваҷҷӯҳ мекунад барои аз боло доштан. ҳалоки даруна аз ҷониби Умар Расулов, вале ҳақназар ҳам зидди ҳамларо хеле моҳирона истифода бурд. 40 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ Умар Расулов танбеҳ дорад. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ дар рӯзи гузашта. хуб, акнун ҳақназар Назаров назди табибон меравад. аз ангушти худ каме лат бардоштааст. омодагиҳои ҳам Умар Расулов ва ҳам ҳақназар Назаров ба ин мусобиқа дар сатҳи даркорӣ ҳам буд. 37 сония дигар то анҷоми рақобат боқӣ мондааст. ҳақназар ба назди табибон меравад, аз ангушти худ лат бардоштааст ва Умар Расулов бошад мунтазир аст ки ҳақназар баргардад ва ӯ кӯшиш кунад, чаро ки танбеҳ дорад. ва кадом ҳолатро инҷо доварон мехоҳанд тафтиш кунанд. хуб, албатта суръати рақобатро баланд мекунад Умар Расулов. мехоҳад имтиёз гирад, чун сонияҳои хеле кам боқӣ монданд. ӯ аз ҳариф хафо мемонад. 10 сонияи дигар. ва инҷо огоҳӣ ба огоҳӣ ҳам нест. ҳақназар Назаров дигар мегӯред, дифоъ мекунад. албатта дифоъ кардан ҳам тахоссаро тақозо мекунад ки вақтро кашоф дода тавонистанд. хуб, ҳамин тавр вақтам ба анҷом мерасад. ҳақназар Назаров ба марҳилаи ниманиҳои вазни 86 килограмм меравад. Умар Расулов аз ин марҳила ноком шуд.
خب مرحله چهار یک نهایی در وزن 86 کیلوگرم ادامه دارد و اکنون برای رقیب حق نظر نظرف گردیدن در مرحله نیمه نهایی دو پهلوان دیگر، یکی از پرتغالیا دیگری از افغانستان نروسنجی میکنند. اگون زه انری از پرتغالیا یک تکی سفید به بر کرده است و محمد بسم الله از افغانستان با یک تکی سبز نروسنجی را آغاز نمودند. یکی از این پهلوانان در مرحله نیمه نهایی با حق نظر نظرف نروسنجی خواهد کرد. علیبک دلشاد زاده داور درجه بین المللی از تاجیکستان این رقابت را حکمی دارد. داور روی گلیم اسراو شویف داور دیگری درجه بین المللی از تاجیکستان در کنج است، در کنج گلیم. محمد بسم الله پهلوان جمهوری افغانستان در مسابقه هایی که در داخل تاجیکستان برگزار می شود بارها شرکت ورزیده بود و هنری خوب هم دارد. از مسابقه تا مسابقه چون می بینیم سبک گوشتگیری پهلوان افغانستانی خوبتر و بیشتر می شود. محمد بسم الله در دور اول آزاد بود، اما پهلوان پرتغالیا باشد پهلوان قرقیزستانی حسینبек اولو شتمن را شکست داد. محمد بسم الله از افغانستان چون میبینیم موقعیت رو با خود سازمان میدهد و برای پرتاب کردن، اما اینجا حرکتی ضد حمله پهلوان پرتغالیا با امتیاز پهلو آورده میرساند. فشارها از جانب محمد بسم الله از افغانستان بیشتر بود، ولی در همین یک عملکردی که اجرا شد توانست اندری امتیاز پهلو را صاحب شود از پرتغالیا. سرزانو توجه برای پرتاب کردن از جانب محمد بسم الله.
ва чӣ гуна партофти оливу диданӣ ва ҳалол. Воқеан инҷо хеле хуб дурахшид Анри Эгутадзе. Эгутидзе Анри аз Португалия ки маълум аст ду бурҷи табор аст, бисёр ҳам ҳунари шоиста дар инҷо нишон дод ва яке аз партофҳои воқеан ҳам оливу диданӣ дар ин рӯзи рақобатҳо ҳам ба ҳисоб мерафт. Партофти Эгутидзе ва акнун Эгутидзе бар муқобили Ҳақназар Назаров дар марҳилаи нима ниҳоӣ вазни 86 килограмм нерӯсанҷӣ мекунад. бо Ҳақназар Назаров рақобати диданӣ хоҳад буд. рақобати аввали нимниҳоӣ дар вазни то 86 кило Ҳақназар Назаровро ҳам инҷо канори Умар Бозоров мушоҳида намудем ки дар гилеми дигар вориди майдони нерӯсанҷӣ гардид ва дар ин гилем бошад Саид Димаданӣ, Саид Муҳаммад Ризо аз кишвари Эрон бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ бошад аз Узбекистон Умар Бозоров. дар марҳилаи нимниҳоӣ нерӯсанҷиро оғоз карданд. мураббии Умар Бозоров ҳам ба мо нишон дода шуд ки канори ӯ паҳлавони эронӣ Ильёс Покдил ҳам ҳарду суҳбате доштанд. рақобат оғоз гардид ва нерӯсанҷи ин ҷуфтро Мурад Қурбанов аз Туркменистон ҳакамӣ карда истодааст. талошҳои Саиди Маданӣ ҳам дар оғози нерӯсанҷӣ дар баробари Умар Бозоров хуб ба чашм мерасад. дар гилеми дигар Ҳақназар Назаров паҳлавони шинохтаи тоҷик тавонист ки бо як ҳаракати ҷолибу диданӣ Анри Эгутидзеро аз Португалия шикаст бидиҳаду ба марҳилаи ниҳоӣ биравад ва шӯру шавқи мухлисонро ба по хезонд. Умар Бозоров акнун бо Саиди Маданӣ баҳри ба финал роҳ ёфтан ва мубориза бурдан бо Ҳақназар Назаров талош мекунанд. то ин лаҳзаҳо аз ҷониби ҳам Саиди Маданӣ ва ҳам аз ҷониби Умар Бозоров ҳеҷ ҳаракатҳои ҷолиберо мушоҳида намекунем ва танҳо як ҳаракати ҷолибӣ паҳлавони эронӣ буд ки имтиёзи бадан барояш
баҳогузорӣ карда шуд ва наздик ба паҳлӯ ҳам буд ва аз ҷониби мо ҳаракати анҷом додаи ӯ ба паҳлӯ ҳам монандӣ мекард ва ин ҳолатро доварон дигар бора тафтиш мекунанд ва қазоват аз ҷониби онҳост ва онҳо беҳтару хубтар бале ҳаракати анҷом додаи Саиди Маданиро тафтиш карданд ва аз ҷониби доварон паҳлӯ баҳогузорӣ карда шуд. пешсафиро дар ихтиёр гирифт паҳлавони эронӣ ва Умар Бозоров бошад. дар идомаи вақт акнун танҳо ва танҳо баҳри имтиёзи ҳалол ва паҳлӯ бояд кӯшиш кунад, зеро ки ӯ то ғолиб шуданд. рақиби эронӣ ӯ як қадами дигар барояш боқӣ мондааст ва ҳаракатҳои Умар Бозоров зиёд мешавад ва пай дар пай усул анҷом медиҳад. бисёр ҳам ҳаракати хуб, вале Саиди Маданӣ ҳам хуб истодагарӣ мекунад. ду мураббӣ ҳарду паҳлӯ ба паҳлӯ барои шогирдон маслиҳат медиҳанд. аз коргардон ҳам ташаккур мегӯем ки бисёр як ҳолати хубро пайдо карда барои мо нишон медиҳад. бубинед ки чӣ гуна ҳолати ҷолибу диданӣ буд ки ду мураббӣ ин чеҳраҳо паҳлӯ ба паҳлӯ яке шогирд ва бубинед ки Умар Бозоров ана ҳамон имтиёзи лозима, имтиёзи ҳалолро инҷо соҳиб шуд ва мураббию канори мурабби эронӣ хушҳолӣ мекунад ва афсӯсхӯриҳои мурабби Саид Аминиро мо канори мурабби Умар Бозоров мушоҳида намудем. шоистакорӣ ва ҳунари волои Умар Бозоров баъд аз даст додани имтиёзи паҳлӯ дида шуд ки новобаста аз он ҳаракати анҷом додааш ва новобаста аз он ки рӯ ба бохт дошт бо як боварӣ рақобатро идома дод ва бубинед ки чӣ гуна ҳаракати ҷолибу диданӣ ва яке аз партофтҳои зебои гӯштингириро дар марҳилаи нимниҳоии вазни то 86 кило пешкаши дӯстдорону дилбохтагони гӯштингирӣ гардонид. акнун ӯ бо Ҳақназар Назаров дар марҳилаи ниҳоии вазни то 86 кило нерӯсанҷӣ мекунанд. марҳилаҳои ниманиҳоӣ ҳассос ҳастанд. акнун Ҳақназар Назаров паҳлавони тоҷикистонӣ дар вазни 86 килограмм нерӯсанҷиро дар марҳилаи ниманиҳоӣ оғоз мекунад. бо яктаки сафед аст Ҳақназар Назаров ва ин бошад паҳлавони кишвари Португалия. Анри Эгутидзе бо яктаки сабз. ин рақобат хеле диданӣ хоҳад буд, чаро ки ҳунари хуби ин паҳлавони гулитавори кишвари Португалияро мо дар рақобатҳои қаблияш мушоҳида кардем.
Назаров яктаки сафед дорад. Ин бошад Энри Эгутидзе аз Португалия бо адои эҳтиром ва бо садои гиреди довар рақобатро шурӯъ мекунад. ва мебинем ки Акназар Назаров чӣ гуна ҳунарашро бар муқобили ҳарифаш нишон медиҳад. Дар аввалин расишҳо мехост бо сари китф партов кунад паҳлавони мо, аммо ин ҳолат барояш он қадар мусоид набуд, чаро ки паҳлавони Португалия ҳам пай бурд ин ҳолатро. ба ҳар ҳол мавқеият меҷӯяд Акназар Назаров. ҳарифи бисёрам ҷиддӣ аст барои паҳлавони мо. марҳилаи ниманиҳоӣ аст ҳалол бар ҷониби Ҳақназар Назаров. зидди ҳамларо хеле хуб истифода кард ва роҳи худро ба даври финалӣ барои муборизаи нишони тилло ҳамвор мекунад. тавассул мекунад, чаро ки нахост ӯ мехост партоф намояд. Супруги Ҳақназар Назаров дост макон кардира. ва худи ӯ ҳам ҳайрон монд ки инҷо чӣ гуна шуд ин ҳолат. он фишоре ки бо даст дошт Ҳақназар Назаров тавонист ки ӯро дар ин мубориза пирӯз кунад ва Ҳақназар акнун ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. Эгутидзе Анри бошад мақоми сеюмро ишғол кард. ҳайати доварон ҳам иваз мегарданд. Амин Аббос аз ҷумҳурии исломии Эрон, аз Юнон ва Меҳда Ҳусейн аз ҷумҳурии исломии Эрон. Акнун ин довароне ҳастанд ки рақобати навбати марҳилаи ниҳоиро ҳакам мекунанд. акнун Умар Бозоров ва Ҳақназар Назаров дар вазни 86 килограмм андари майдон мешаванд. Умар Бозоров бо яктаки сафед аст, намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки имрӯз ҳунарнамояш хеле олӣ буд, махсусан дар марҳилаи ниманиҳоӣ. ва ин бошад Ҳақназар Назаров, намояндаи Тоҷикистон, бо яктаки сабз. мубориза барои нишони тиллои нахустин қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ ва мухлисонам албатта ба хотири дастгирии Ҳақназар Назаров садо баланд мекунанд, кафкубӣ ҳам мекунанд. Умар Бозоров, Ӯзбекистон, сафедпӯш
Акназар Назаров, Тоҷикистон бо яктаки сабз. аз ҳамдигар шинохти хуб ҳам доранд, чи дар мусобиқаҳои дохилии Тоҷикистон ва чи дар мусобиқоте ки дар Узбекистон баргузор мегардед. дар риштаи курраш Акназар Назаров борҳо ширкат вардидааст ва акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ин марҳилаи хеле ҳассос ки барои Акназар Назаров фурсати хеле мувофиқ буд ва имтиёзи баданро ҳам соҳиб мешавад паҳлавони мо. ҳамин ҳолат агар аз қабл бо фишор ё бо суръати баланд иҷро мешуд, инҷо ҳалол буданаш мумкин буд, вале инҷо танҳо ҳамон бадан асту халос, яъне як имтиёзи дигар ки пасттар аз паҳлӯву ҳалол аст. аллакай ба замин расида буд Умар Бозоров, баъдан Акназар Назаров фишорро идома дод. ба ҳамин хотир бадан пас гирифта мешавад ва паҳлӯ инҷо паҳлӯ баҳогузорӣ карда мешавад барои ҳунари Акназар Назаров. ҳоло вақт хеле зиёд аст барои тағйир додани натиҷа. аз боло доштан ва ҳалуки даруна барои Акназар Назаров, вале иҷоза намедиҳад. дифои хуб ҳам дошт, монеа эҷод кард Умар Бозоров. маъмултарин усуле ки Акназар Назаров иҷро мекунад ҳамон ҳалуки даруна аст ки мо партофҳои бисёр ҳам ҷолиби Акназарро дар мусобиқоти мухталиф бо ҳамин усул мушоҳида кардем. пойзадори бозиҳои осиёӣ аст дар Ханҷоу Акназар Назаров. ва тамоми мухлисоне ки дар ин ҷо ҳузур доранд бо як садо Акназар фарёд мекунанд, ӯро дастгирӣ мекунанд, ӯро ташвиқ мекунанд. ин чиз ҳам метавонад як ангезаи дигар бахшад барои паҳлавони мо ва фаъолтар гардад. бо ин як паҳлу албатта қонеъ шудан ҳам барои Акназар он қадар қобили қабул нест, чун вақт зиёд аст. паҳлавони узбеки ҳунари шоиста дорад, метавонад ки натиҷаро ҳам тағйир диҳад. боз фишори паҳлавони мо. албатта чун ҷавонони мо буд, наврасони мо, паҳлавононе ки дар риштаҳои мухталифи гӯштин машқварзӣ мекунанд, ҳамагӣ аз мактаби бузурги гӯштини миллӣ гузаштаанд ва бояд дар ҳама ҳолат ҳунари шоистаи худро нишон диҳанд, исбот кунанд ки ин нави аҷдодии мо аст ва мо албатта дар ин ришта рақами як ҳастем. ва имрӯз Акназар ва ин мавқеиятро хеле хуб ишғол мекунад, бале Умар Бозоров ҳам имтиёзи баданро соҳиб мешавад. Акназар навбат ба навбат мавқеъҳоро ишғол мекунад, вале ҷиҳати партофт кардан муваффақ намешавад. Умар Бозоров мехоҳад ҳалуки берунаро ба кор барад. вале ҳамон қапиданҳо ё доштанҳо барояш он қадар мувофиқ нест. бинем ки ӯ паҳлавони ӯзбекистонӣ зиёд мехоҳад ки Акназарро ба худ наздик созад. вақтро кашол доданд ва тавонистани ин ҳолат албатта ба суди
палавони мо хоҳад буд, чун ӯ имтиёзи баландтар русидааст, яъне паҳлӯ. якаки худро ба тартиб медарорад назар ва акнун боз аз маркази гилем рақобат оғоз мегардад. инҷо сари зону менишаст Ҳақназар. ки даронат фишор то ба охир, вале натиҷа намешавад. гуштингирӣ албатта беҳтарин восита аст барои тануманд ба воя расонидани насли нав аст. ин ҳам албатта аҷдодони мо ба ҳамин хотир риштаи варзишро эҷод карданд, бароварданд ва ҳамон замонҳо ҳам ба хотири тарбия кардани нафарони ҷисманд солиму пурқувват албатта гуштингирӣ мекарданд. огоҳӣ ба Ҳақназар Назаров ва мурабби Ҳақназар ҳам Азам Расулов, агар иштибоҳ накунам, як лаҳза барои шумо ҳам нишон дода шуд ки як сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва танбеҳ мегирад Ҳақназар. ин хеле хатар дорад. Умар Бозоров агар ба самти қафо партов кунад, кор хеле душвор хоҳад шуд. дар ин 20 сонияи боқимонда эҳтиёт бояд бошад паҳлавони мо. наздик аст. Назар наздик аст барои қаҳрамони ҷаҳон гардидан дар нахустин чемпионати ҷаҳони гуштингирӣ. фурсатҳои хеле кам боқӣ монданд. ва ҳамин тавр дӯстони азиз, Ҳақназар Назаров чемпиони ҷаҳон дар соли 2024 дар нахустин қаҳрамонии ҷаҳони гуштингирӣ мегардад ки ин албатта шӯру шавқи мухлисонро ҳам ба миён меорад. муборак бошад. боз як медали тиллои дигар аз риштаи гуштингирӣ дар рӯзи дуюми рақобатҳо ҳам ба даст омад. Ҳақназар Назаров дар вазни 86 килограмм тавонист ба гирифтани медали тилло мушарраф гардад. Умар Бозоров бошад аз Узбекистон ба гардан акнун медали нуқраро меовозад. Ҳақназар Назаров хеле хушҳол аст ва мухлисонро ҳам албатта рӯҳбаланд кард бо ин пирӯзие ки дошт. ва акнун рӯзи гузашта се нишони тилло ва имрӯз як медали тилло ҳам то ин лаҳзаҳо ба даст омад. дастӣ шурӯъ мекунад бо мухлисон, бо нафароне ки имрӯз барои Ҳақназар Назаров кафкубӣ карданд ва ин ҳам бошад мураббиаш аст. таваҷҷӯҳ мекунем ба лаҳзаҳои муҳиме ки дар ин ҷараён буд ва фишоре ки Ҳақназар дошт имтиёзи паҳлӯро ба даст омад.
دوستان عزیز، حالا برای سپردن این و تحفه های وزنی تا 86 کیلو معاون رئیس فدراسیون بین المللی گوشتنگیری قدرت‌الله اشورف و دیرکتور مؤسسه دولتی قصر تنیس و مجموعه ورزش آبی سعید جلال سعیدوف را دعوت میکنیم. Ladies and gentlemen, the awarding ceremony for the athletes under 86 kilos. To present them the medals and diplomas are invited the Deputy Chairman of the International Gushtingiri Federation, Qudratullah Ashurov, and the Director of the Sports Complex, Saeed Jalal Saidov. دسته های موفقی این مسابقات نتیجه گیریش معلوم شد و حالا ورزشکاران را در سفره ظفر استقبال میگیریم. خب نفران موفق وزن 86 کیلوگرم حالا مکافات خود را میگیرند. معاون رئیس فدراسیون بین المللی گوشتنگیری قدرت‌الله اشورف و دیرکتوری قصر تنیس و مجموعه ورزشی آبی سعید جلال سعیدوف این جایزه را تقدیم میکنند. Third place are Henri Egutidze from Portugal and Said Mahmadani, Said Mohammad Rizal from the Islamic Republic of Iran. پرتغالیا و پهلوان ایرانی سید محمدی سید محمد ریزا Silver medalist مدال های Umar برنجی را صاحب Bozorov, شدند. Republic of عمر Uzbekistan. رسولوف از جمهوری ازبکستان با گردن مدال نقره را آویخت و حق نظرف باشد از تاجیکستان عنوان قهرمان جهان را در نخستین مسابقه با نفوذ چمپیونات جهانی گوشتنگیری با دست آورد که با گردن مدال طلا را آویزان میکند. همزمان با غالبان تحفه های تأسیس نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه که از مبلغ‌های پولی عبارت است از جانب سعید جلال سعیدوف دیرکتور مجموعه قصر تنیس و نمودهای ورزشی آبی تقدیم میکنند. $5000 با دو مقام سیوم، $10,000 با جای دویم و $20,000 با گیرنده مدال طلا. ورزشکاری ازبکستان به دستاورد بهترین تحفه و انعام و قهرمان جهان هم به مکافات کلان پولی قدردانی می‌کند. البته برای حق نظر این جای افتخار است. حالا اکنون با شرافت پیروزی حق نظر سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. بار چهارم در این مسابقات با نفوذ 3 مراتب بر روزی گذشته و اکنون حالا سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا Sounds the می‌دهد. national anthem of the Republic of Tajikistan.
тантанаи қаҳрамонӣ зинда бошаи ватан тоҷикистони озоди ман. тамоми талош кӯшиш ва заҳмату меҳнатҳои варзишгарон ба хотири танинандоз кардани суруди миллӣ дар сатҳи ҷаҳон ва парафшон кардани парчами тоҷикистон аст ки имрӯз ҳақназар Назаров ин рисолатро ба таври арзанда иҷро карда тавонист. воқеан ҳам шукӯҳу шаҳомат ва он тантанае ки дар қасри теннис ва намудҳои варзиши обӣ буд, воқеан ҳама дар сатҳи олӣ роҳандозӣ шуда буд. ва албатта тарзи шакли нахустин медали чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ҳам як намои хуб ҳам дорад, як тарҳи зебо ҳам ҳаст.